Ассалому алейкум ба ҳама мардуми ғариб, ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама нафарое ки видеоро тамошо дорем дар аэропорти Домодедово ва қарор дорем. Хостем шуморо ай нархи навои билетҳо хабардор кунем ва масъалаи Москва душанбе ай аэропорт Домодедово последнее время нархҳо бозӣ кардастиянд. ҳастанд нафарое ки 13 000 мехаранд, ҳастанд нафарое ки 17,5 та 13 то 17,5 тара 15,5 14,5 ҳар хел бозӣ дора. хидмам ҳолатое мешавад ки занг мезанам, авиакасса занг мезанам, билета 14,5 мега пассажирида мегӯм пулам мепартия, абраз авиакасса занг мезанам, қимат мешавад барои ҳамин нархҳои мешавад ҳолате ки арзон мешавад, ҳолате ки қимате озӣ ай 15 боло арзонтар ай заране бигире хубтар ай чанд қай ки наздик шид ҳамқа қимат шидан мегира. ва барои пагаҳра як бародарда гирифтем 16,5 та гирифтем ша. ва так хай аэропорт инҷа ҳар чори аэропортҳо ҷои духтурспорӣ доранд ки баъди споридашон 2 соата тайёр мешавад. в общем 3 соат пеш ай регистратсия дар аэропорт шаванд успед мекунанд. Узбекистон нархош қимат шидагия последнее время ай 7000 боло гуфтастиянд. ҳамаи шаҳрош 8 9 10,000 шидагия. намедонам ай чӣ сабаби ки одам бисёр рафтастаа. хайхичам гуфтиам гапо ки агар указ продлит нашава одамои бедокумент бисёрш баромадастиянд. ва аэропорт инҷа ака баъди 3 сентябр мумкин ки сахттар шавад. ва баъдан чӣ хабардор кардани буда мақсади видеои мо чӣ хеле ки медонем ҳамин чанд хай ки билет арзон боша шумода хубтара. билетҳои арзон ҳаста айкалуга клуб айкалуга хуҷанд ки дар программа 5024 рубл нишон метад, дуруш медирои 5434 рубл мешавад. метавонед ки ай программа бигирем, просто як рейс отменит шавад, бо маҷбурем ки компанияш равен ба ягон рейс дига нависа ё ки полтуна вазурат кунад. ва так авиакассаҳо ай 6,5 7,000 гуфтастиянд. чи авиакасса президент арзон 6,000 астали 6,5 меган. метавонед бигирем гуфтем гапо ки ай Москва қадури ҳам нест 150 километр ай Киевский вокзал электричка хати мерен, проблема нест. ва баъдан ай минерални води ҳаста ки 5-6-7,000 меган билетча метавонед ки ай иҷа билета бигирем минерални води бирем. баъд ай иҷа душанбе прямои душанбе тамом ай иҷа. ва баъдан аэропорт инҷа чӣ хабардортон ки савол дошта боше, шояд шумо ҳамон саволе хоста боше ки мо ҷавоб надиҳем, занг зане пурсен. шояд ҳолатое шавад ки дар ватсап дар галасавоитон ҷавоб дода натонем, аввалан бахшиш ва баъдан бигӯям мо зангзанӣ зайнитан бошем, бо зангзанӣ иншаллоҳ ҳатман ҷавоб медиҳем. акай раҷ ай бародармона мешиносе пеш қатиш видео мекардем дар Питербург хабаргирӣ меомад, бо иншаллоҳ парвоз мекунад ва внутра инҷа духтур дар кор нестем гуфта намона. барои подписчикон барои мардуми ғариб ягон чӣ мегӯ? Ассалому алейкум. Назим, созим, саломатиатон хуб бад. Умедворам ки ҳама сол бошен. Кадаме ки ягон беморӣ дорем, баротон дуо мекунем ки шифои комилу оҷила Аллоҳ насибу ризқҳо бигардонад. мо набудем як муддат бо омадем хабаргирӣ. ҳая шогирда хабар гирифтем, худо хоста боша ози бо сафар дорем. кадаме шинохта боша лайк монанд, кадаме нашинохта боша бо лайк монанд, кадаме шинохта боша комментария да бинависа шинохтам, кадаме нашинохта боша бо бинависа ки мақсад нашинохтам. баландтар газем бо беҳтара якам баландтар гав мезанам. ананими хеле гапо кор боромона мо сар кардагем да Ленинград, яъне да собиқ Ленинград ба номи Питер. хай солҳои дароз дар хизмати мардум будем. худо худи шоҳида ки чанд қай метонистем ай дастмон меомад, мардума ёрдам мекардем, мо доим мекардем. кардумо ина шогирдҳо ҳастанд. хеле чуноне ки бузургвор мега ё мард бош ё дар хизмати мард бош, мо ҳам ки дар хизмати мардумем. ягон хизмат шавад дар Питер, ягон касе мемона, ягон кидат мешава, ягон гап мешава, ягон хабар мешава, шогирдам мепурсанд кори боромон да ҳамун синай да ҳамун территорияи аэропорту да ҳамун ҷоҳоем билетам да усу фарғонаи касоратонон ҳастай. худо хоҳад нем хали дар хизматем ҳама сарбаланду саломат бошен. комментариҳои қаббе менависам, ман аблума хило мекунам, мо ахборат мекунам, кайф шумо мегирам. ман намедонам моши ба ахборат кайф шумо мегирам, моши намедонам чӣ хелеам ки
من خودم آدمی میدونم که هم خیلی روی کردگیم شن نرمالی صد روی رحمت تا در سمایلوت چنگه سمایلوت فرومدگه به همو اکاونتش اخورات کردگی های این خلیوش هم هست های لیکن منو میدونم چون در گناه میگیرن یا که چیکار میکنن چیکار کنن ها به اونا میشوه و میدونی رکلام خوب بده خوب که مثلا هم اگر خوب باشه و خوبتر های هم کلی گفتنی کدوم هم نگاهبان باشه کدوم سفر دارین الان سفری به خطر دارم بتر کدوم نو اومده این کردین الان پیش کردن که شده که نو در حق خلاصه در حق شما دوگین در حق مورم دوگو باشین این مورم یکون ساعت میپرین شما هم دوگو کنه که کدوم سفر مورم به خطر گردونم بسیار سوال دارم در ویدیو خیلی کلا ویدیو هم دروزی بعد شواب به معنی نشوه زنگ میزنه پرسه شما را فهمه که مقصد در روز چند که زنگ میزنه شاید حالت نشوه که زنگ میکنه که دیگه با تلیفون که اگه اونجا چیز نیست تلیفون که رنگ میخواد حتما جواب میتونیم با که پناه یا الله